ассалому алайкум дӯстон, мардум тамошобинои муҳтарам. Мо дар шаҳри Душанбе дар Ленинский район, яъне ки адрес ҳама шуморо мегӯм, нишон метам, фаҳмо мешаванд. нигоҳ кунед. маршрутҳои 41 дидем бачаҳо, канечка. Хулоса канечка, ина домо. Ина ҷа автобус. Ина автобусо бача азиз. Автобусо. Ай тарафи 46 омадем бачаҳо. Шумо агар дар ҳами фабрика Ленинград ҳами паворотда коллеҷи тибби шундагӣ бошен, ана ҳамиҷа дӯстои азиз нигоҳ кунед. Ин ҳами дом бинен. Ана ҳамиҷа хулоса коллеҷай ҳами дом, баъди дом тарафи дасти рост раҳ мешавад. Дар ҳамунҷа як дом аст дӯстон. Ман навор мекунам. Адреса гӯш кунед, нигоҳ кунед. Ман наворш мекунам. хушрӯ тамошо кунед. Иншоалло ки маъқултон мешавад. Баъдан лозим боша хонаро бихарам баша азиз. Ина дӯстон ҳамин ҳолат хулоса ина. Ҳамин ҳолат. Мерем далчи ай тараф бо видеора мақсад давом метавон. Дӯстон, ҳамсо омадем. Нигоҳ кунед да. Ина ободӣ. Бисёриё мактаб меган, мактабаш. Ина бачаҳо азиз, ина мактаби рақами 15. Ина дӯстон, вазорати маориф ва олимии ҷумҳурии Туркистон, муассисаи таҳсилоти миёнаи рақами 15 ноҳияи Рӯдакӣ. Далши ус мерем бачаҳо азиз. Абзора бинед шумо. Лайкора монен, подписатсия кунед. Ман ҳамин хонаро як зай нишонтон метам ки фаҳмо шава, беҳуда омадан нашава, ҳами конкрет нишавадан авор хулоса. Дӯстои азиз, нигоҳ кунед. Пешам бачаи киртасафед мактаби 15 буд. Ана иҷа чиай? Ина бихонед. Ина муассисаи ғайридавлатии таълимии коллеҷи тиббии ноҳияи Рӯдакӣ. Хулоса ҳами. Бози бо комс мерем ака. Боло мере ис мегардем, а? И тараф бо мегардем, бо далчи видео мекунем. Рафтем. ҳами дӯстон хитон шоҳиден ки ҳами куҷа ва куҷа хушрӯ кардан навор кардастам, фаҳмои шумо шудастед. ҷонтон нагардем, ҳами лайкора дареғ надорем. меҳнат мекунем, фасон када як зайли фаҳмондастем ки ҳами кори шумо осон шавад дӯстон. хулоса дастгирӣ кунем бо далчи иншоалло дар хизмат. ассалому алайкум дӯстони азиз. Мо дар фабрика Ленинград назди канечкаи маршрути 41 да қарор дорем. Анами дом дӯстон, доми 7 этажай. Хонае ки ман навор мекунам дар этажи дуюмай. 45 квадрат хона тайёр дӯстон. Абзор мекунам, тамошо кунед. Лайкора монен, подписатсия кунед. Далши наворо ай пеше бача азиз. Видеора сар мекунем. Бардорои азиз, ина дохили хона даем. Мақсад як хона, ду хона дар инҷа мисол ҳастай ҳоҷатхонаву баня. Баъдан дар инҷа кухни. Ман абзорш мекунам. хонаҳо чанд ба чанд чихел ҳамаша бо нишонтон метам тамошо кунем. Иншоалло ки маъқул мешавад. Ай падез бо сар мекунем бачаҳо. Рафтем. дӯстон нигоҳ кунед. ина ҳама кафел. хай хонаи ҳамсояҳо. ин ҳамҷа дӯстон хонаи мо. дари главни. дари главни. бисмиллаҳирроҳманирроҳим. кафел, обой. хоб чӣ меган? автомат. якум хона дӯстои азиз нигоҳ кунед. ина якум хона ҳамин ҳолат. якум хона бача азиз. хона якум бачаҳо 3 ба 3.5 ай. 3 ба 3.5. ина тирезаш. ина дӯстои азиз. ина марамат. 3 ба 3.5. хоб ана иҷа ҳастай ҳоҷатхона. ина нигоҳ кунед бача азиз. ҳоҷатхонаш ва баняш ҳардаш як ҷоя бача азиз. як ҷоя кардагӣ термексина. ана иҷа дӯстои азиз хонаи деюм. нигоҳ кунед. ина ду хона.
دویم خانه اینا این چند بچه هم باشه؟ 1 2 3 4 با 4 با 4 و نیم بچه عزیز اینا 4 با 4 و نیم خب نه اینجا باشه بچه عزیز کخنیش یعنی نگاه کنین کخنی خلاصه گپ کخنی بعدا آب این همین حالت دوستان همین حالت دوستان عزیز خلاصه تا حد امکان فهموندیم همش نشانتون دادیم یگان جای نفهم باشه اگر شاید ویدیو را повтор کنین یا کی صاحب خانه را زنگ زنین با معلومات های پراشه بگیرین در مسئله نرخ بچه عزیز بازی ما صاحب خانه را زنگ زدم در روسیه بود اتفیق نداده سای در روی اکران میمونم میپرسم بعد میمونم روی اکران نگاه کنین این همی نرخ شه باشه خلاصه کی نرخ خانه زنگ زنین مسئله کنین 45 کوادرات دو در خانه بانیا حاجت خانه یک جای کخنی عدلی دو خانه عدلی که دروی یک تیریزایی خلاصه اگر دوستان چی بگم لایکاتون امونین در کانال подписаться کنین سعودو تیوی فقط در یوتیوب تیک توک اینستاگرام نیست فیسبوک هم داریم تلگرام هم داریم بچه خلاصه دوستان دستگیری شما خانه های ارزون ایمو ایکیجا خانه در کورای کامنتر کنین آیا خانه به همین نرخ ارزنده هست یا که نیست ایش هم کامنتر کنین زنده باشین بچه ها رحمت که ما را تماشا میکنید شما